варзишу солимӣ ва рушди тарбияи ҷисмонӣ аз мақсадҳои аввалин дараҷаи ҳукумати кишвар маҳсуб меёбад. Шароити созгори соҳибистиқлолии ватан имконият дод, то дар баробари намудҳои анъанавии варзиш, муосиртарин риштаҳои варзиш фаъолияти худро ба роҳ монанд. Аз ҷумла муҳорибаҳои омехта имрӯз намуди дӯстдоштаи кӯдакону наврасон ба шумор меравад. Ҳар як варзишгарӣ ба ин намудҳо майл карда кӯшиш мекунад, то нозукиҳои соҳаро аз худ кунад. қаҳрамони барномаи мо варзишгари наврас Фазлиддин Фазлиддинов мебошад. Ном бурда зери роҳбарии мураббии ҷавон Собир Алимардонов таи 2 сол аст, ки аз муҳорибаҳои омехта, хусусан панкратион тамрин мегирад. Ӯ мегӯяд майлу рағбати варзиш аз хурдӣ дар дилаш ҷой гирифта буд ва кӯшиш намуд бо маслиҳати волидайн ба ин намуди варзиш машғул шавад. دو سال میشود که در نمود پانکراتیون مشق میکنم و استاد من علیمردانov صابر است. گرچنده که در عائله ما یگان کس ورزشگر نیست، ورزش خیلی دوست می‌داشتم و من پدرم گفتم که مرا به ورزش ببرد و پدرم راضی شد. дар толори варзишӣ дар қатори Фазлиддин боз варзишгарони зиёд ҷамъ меоянду машқ варзӣ мекунанд. Асосан тамринҳои онҳо дар як ҳафта 3 маротиба омӯзишӣ ва 1 маротиба таҷрибавӣ ва ё бевосита дар шакли мусобиқа сурат мегирад. санҷиши омӯхтаҳои варзиши наврасон имконият медиҳад, ки мураббӣ бо кадом роҳу усул ба варзишгарони наврас омӯзиш диҳад. Зеро дар раванди қувваозмоиҳои дохили толорӣ камбудиҳои мавҷуд буда ошкор гардида, ҳам аз ҷониби худи варзишгар ва ҳам аз ҷониби мураббӣ дар раванди тамринҳо бартараф карда мешавад. Аслан муҳорибаҳои омехта дар худ усулҳои хос ва шавқовари варзишро доро аст, ки иҷрои ин амалҳо аз ҳар як варзишгар вобаста аст. Яъне варзишгар то кадом андоза дар раванди сабқат аз усулҳои варзишӣ истифода мекунад, аз ҳаракат ва техникаи варзиши ӯ вобастагӣ калон дорад. Барои дар мусобиқаҳои ноҳиявию ҷумҳуриявӣ ширкат варзидан, аввал зинаҳои ибтидоиро тай бояд намуд ва бо таҷрибаи кофӣ як толорро дар мусобиқа намояндагӣ кард, гуфт Фазлиддин ва чунин илова кард. من اول مشق میکردم، اول مسابقه نمیبرامدم و اول در زال مشق میکردم و بعد از آن مرا مسابقه بردن. مسابقه اولین من پانکراتیون بود که من 2 جا سرفراز گردیدم. در مسابقه اولینم من رقیب خوب رو مغلوب کردم و جای نمایان گرفتم. در این مسابقه من ترس داشتم، هیجان داشتم، لیکن این مسابقه برای من شوق‌آور بود.
тавре мушоҳида карда шуд қаҳрамони барнома Фазлиддинов миёни наврасон аллакай варзишгари таҷрибадор маҳсуб меёбад. тибқи иттилоъ аллакай ном бурда иштирокчии сабқатҳои зиёди варзишӣ дар сатҳи ноҳиявию шаҳрӣ, минтақавӣ ва ҷумҳуриявӣ аст. мавсуф ҳар як мусобиқа ва қувваозмоиҳои худро дар ёд дораду аз онҳо бо хушнудӣ ёдоварӣ менамояд ва гуфти мураббӣ Фазлиддин кӯшиш мекунад ки бо хусусияти варзишии худ аз дигарон фарқ кунад. таҷрибаи кофӣ, иштироки пай дар пай, ҳаракат, майлу рағбат ва таваҷҷӯҳи бевоситаи волидайн аллакай Фазлиддинро ба мусобиқоти берун аз кишвар бурд. аниқтараш ном бурда моҳи сентябри соли равон дар сабқати бурунмарзе ки дар ҷумҳурии Қазоқистон сурат гирифт иштирок карда муҳри ғолибиятро ба номаш сабт кард. акнун ман талош кардам ки берун аз ватан ҳунари худро санҷам. ин сол барои ман соли хеле хуб буд. ман Қазоқистон рафтам. дар Қазоқистон ман бояд рақиб мусобиқа кардам. онро мағлуб карда ҷои якумро гирифтам ва парчами Тоҷикистонро баланд вардоштам. вақте ки парчами Тоҷикистон баланд вардошта шуд, ман хеле хурсанд шудам. ифтихор кардам ки аз Тоҷикистон ҳастам. хурдсолони навомӯз ва ҳамсолони Фазлиддин аз ташрифашон ба толор ва тамрин бо ӯ хушҳоланд, зеро аксари онҳо аз Фазлиддин меомӯзанду кӯшиш мекунанд ки ба монанди ӯ иштирокчии сабқати бурунмарзии варзишӣ гарданд. дар ин миён мураббӣ соатҳои зиёд маҳз бо ҷоизадорон бо шумули Фазлиддин машқу тамрин намуда навгониҳои соҳаро ба варзишгарон меомӯзонад. мураббӣ кӯшиш мекунад аз мусобиқа то мусобиқа дастпарварони толор натиҷаи дилхоҳро ба даст биёранд ва ҳамчун варзишгари касбӣ ба воя расанд. ҳамроҳи Фазлиддин дар як толор машқу тамрин менамоем. Фазлиддин хеле бачаи хуб буда дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок мекунад. 17 сентябр дар ҷумҳурии Қазоқистон садои ҷои аввал гашт ва ман ҳам мехоҳам ки мисли ӯ дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок намуда садои ҷои аввал гашта парчами Тоҷикистонро хеле баланд бардорам. мураббӣ бо мақсади оне ки ин наврасон ба пуррагӣ ба варзиш машғул шаванду бо иштирок дар мусобиқаҳо ҷойҳои намоёнро гиранд, пайваста талош мекунад то омӯзиши толорӣ шавқовар пуршида ва бо истифода аз лавозимоти варзишӣ сурат гирад. илова бар ин мураббӣ кӯшиш мекунад то дар тамринҳо варзишгарон дастаҷамъона иштирок кунанду яке аз дигаре омӯзад. ҳаракату муносибати наврасон низ ба варзишу солимӣ ва тарбияи ҷисмонӣ хуб аст. ҳар кадоми онҳо дар навбати худ талош мекунанд аз рафиқон як зина боло бошанд. сабқати солим, омӯзиши амиқи роҳу усулҳои муҳорибаҳои омехта, иштирок дар дилхоҳ сабқати варзишӣ роҳи дастпарварони ин толорро ба самти музаффарияту муваффақият боз намудааст ки дар саргаҳи он Фазлиддин, Фазлиддинов ва чанде дигар аз варзишгарон меистанд. гарчанде ки онҳо дар аввали роҳанд, аммо талошашон гувоҳи ғолибияти онҳо дар мусобиқаҳост. با همراه دوستان فضلین و فضلین یک جا مشق و تمرین میکنیم. او فضلین و فضلین
шахси хуб буда, сари вақт ба зал меояд, бо мо ҳамроҳӣ бо ӯ машқ ва тамрин мекунем. мо ҳамҷоягӣ ба чанд мусобиқаҳо сафарбар кардаем ва ҷои намоёнро ишғол кардаем. дар мусобиқаҳо кӯшиш мекунем ки ба мо фаҳмонад, ёрӣ расонад, чӣ камбудие ки дорем ба мо нишон медиҳад. дар оянда кӯшиш мекунем ки бо ҳамроҳи Фазлиддин машқ тамрин карда берун аз кишвар рафта ҷойҳои намоёнро ишғол карда парчами Тоҷикистонро баланд бардорем. бояд ки ҳар нафар ба варзиш машғул шавад. Варзиш гараби саломатӣ мебошад. ман кӯшиш мекунам ки дар оянда машқу тамринҳои худамро хеле зиёд кунам ва дар мусобиқаҳо иштирок карда парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. фазлиддин аксари вақт кӯшиш мекунад ки дар тамринҳои инфиродӣ фаъол бошаду барои мустаҳкам намудани маҳорати варзишии худ талош кунад. тавре мушоҳида карда шуд номбурда бо истифода аз шароити мусоиди толори варзишӣ машқу тамрин карда бадани худро обу тоб медиҳад ва ба сабқатҳо омодагӣ мегирад. гуфтан ба маврид аст ки рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар ҳоли ҳозир амиқан ба назар мерасад. далели ин гуфтаҳо фаъолияти пурсамари намудҳои гуногуни варзиш дар толорҳои хурду бузурги варзишӣ мебошад. ин варзишгар низ дар оянда мақсад дорад дар мусобиқаҳои дигари бурунмарзӣ иштирок карда парчами кишварро баланд бардорад. илова бар ин солимиву нерӯмандӣ маҳз аз чунин толорҳои хурд оғоз меёбад. аҳли эҷоди барнома ба мураббии ҷавон ва шогирдони ин толор барор муваффақият таманно менамояд. умед аст ки мусобиқаҳои бурунмарзӣ дар пеш истода ба қаҳрамони барномаи мо натиҷаи дилхоҳро медиҳад ва мавсуф бо парафшонии парчами давлатӣ ба ватан бармегардад.